ассалому алайкум. Ман бизнес партнёри Avon Рухшона мебошам ва имрӯз ба шумо мехостам фаҳмонам чӣ хел баъди получать кардани компютери номер в личный кабинети худ омадан дар кор аст. Барои ин шумо ба ссилка мебиёд для получения пароля или почтатонда или номери телефоне ки шумо регистратсия кардед. Агар ба ссилка шумо нафаҳмед, ҳама вақт дар любой браузер, Яндекс, Chrome, Google метавонед нависен ки Avon для представителей, ана ҳамон вақт анам хали окошка авторизованный вход менависа меброя. ранги рӯи экран. Ана уҷа дар поёни шумо мебинед получить пароль навистагӣ. Амна мечиқен хатман. Баъди ки мекрасатул ки уже получить пароль карде, шумо сброс пароля дига окошка рӯй мекунатуна. Мақсад дига мана хали окно пайдо меша. Ана он вақт шумо ҳамон компютерни номере ки Avon шумо ода омад ҳавая менависе. Рӯзи таваллуд, моҳи таваллуд, соли таваллуд ҳамаша без пробел менависен. Мақсад дига қаторак када менависен, да? Мо байнакош да ҳаво надроя. Менависем, чтобы иногда сброс каданда ошибка метия. Ба тарзи отправить кадани пароль ё эмайл вибират мекуне, ё смс. Ман ҳама вақт смс вибират мекунам, барои ман проще, почта дромада намешинам. Ба хато накунем ки вақти вибират каден ё эмайл, ё почта, ё ҳардаша пур кунед, ҳардаша галочка кунед, ҳардашда мемона, ё яташа кунед, яташа кур кунед. Окошкачаи хали нақтаак монед. Ман кадам ку фақат смс-а вибират кадам. Аввал смс-а вибират кадам, эмайлам буд, хато ки шуд, бо гирифтум эмайла, гирифтум ай окошкачаю, кулуляча смс-а кадам. Ба отправить пароль меша. Вақте ки пароль ки да телефонтон омад, бо гашта главный экран мебиёд. Мана главный экран, мана инҷа ман уже навистум компютерни номери ки Avon омадагӣ, пароли ки дар телефоном омад ваям дуромадам. Бози ман инҷа ПК версия кардам, версияи компютер негатив, ана калонтар тофт. Ана ин вақт уже шумо медрои ҳамон компютерни номер, смс и вайти мекуне. Шумо да уже условия использования пайдо меша, условия ҳама вақт қабул мекуне. Баъди ки қабул карде, автоматически Avon медроя. Баъди ки Avon ки дуромаде, уже бо для сброс многоразовая пароля меша. Ани многоразовый парольтонам ки каде дахтарам, мо уже қафа мондам, тез гузашт рафт. Вақте ки многоразовый паролям каде, уже бо пароли навгати медроя, ва пароль фақат да худтоне. Баъди ки ҳамаш буд шуд, духтарои азиз, всё. Дальше да уҷа чӣ кадан, чӣ хел заказ рӯй кардан, чӣ хели каталог ҳаст, чӣ хели скидка ҳаст, ҳамаша дар компютерни версия метавонед дуроен. Бо ҳаст программа Avon On. Дар ин программа шумо метавонед ба ҳазор бо ҳамина уже приложение ранги Вайберис, Азон, ранги Феберлик приложение дора. Ҳамхел приложение дуроен бо тарзи да заказу добавить каданашро. Агар хоҳен дар комментария нависен, ман бозам секана мекунам ба забони оддӣ мефаҳмонатуна тоҷики. Мақсадига бисёр духтарои азиз, агар кор кардан дар Avon шумо ба маъқул бошад, ман ҳамашро ба шумо мефаҳмонам. Аз шумо ҳаракат, аз ман фаҳмондан. Так что приглашаю вас в свою команду. Ба командаи худ таклиф мекунам. Номерои телефон, ватсапам под комментарий мемонам. Худованд нигаҳбонтон бошад. Всем пока-пока.